дар заминаи нақша чорабиниҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон бахшида ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар тамоми ҳавза ва участкаҳои интихоботии вилояти Хатлон чорабиниҳои маърифатӣ омӯзишӣ таҳти унвони интихобкунандаи ҷавон баргузор гардид. Тадбири мазкур аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бохтар бо фарогирии доираи васеъи ҷавононе ки бори аввал дар интихобот иштирок менамоянд доир карда шуд. дар саҳни участкаҳои интихоботии нахуст ба ҷавонон дар бораи баргузории интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва тартиби иштироку овоздиҳӣ дар он маълумот дода қайд карданд ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон интихобот ба сифати раванди сиёсӣ тавассути Конститутсия ва дигар санадҳои меъёрию ҳуқуқии мамлакат ба танзим дароварда шуда аз демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона будани Тоҷикистон далолат мекунад, зеро шаҳрвандони мамлакат имкон доранд новобаста аз дину мазҳаб ва ҷинсият дар раванди сиёсию иҷтимоии Тоҷикистони соҳиби истиқлол иштироки фаъолона дошта бошанд. барои дар сатҳи хубу идона баргузор намудани интихобот чорабини муҳими сиёсӣ волонтерони назди бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бохтар ҳамзамон ҷавонони фаъол ҷамъ оварда шуданд ва дар рӯзи интихобот ки 2 марти соли 2025 баргузор мегардад зиёда аз 120 нафар волонтероне ки бевосита бо забони русӣ ва англисӣ озод суҳбат мекунанд барои муаррифии меҳмонони хориҷа, мушоҳидони байналмилалӣ ҷамъ оварда шуданд ва ҳамзамон зиёда аз 50 нафар волонтерони назди бахши кор бо ҷавонон ки бевосита дар тартибу низоми баргузории интихобот яъне иштирок мекунанд сами арзани худро мегузоранд ва мо таҳти шиёри иштирок дар интихобот яъне қарзи шаҳрвандист якчанд аксияҳои иттилоотиро баргузор намудем. ҳамзамон барои тақсимоти барқияҳо яъне хабарномаҳо волонтерони мо дар чорабиниҳои муҳим иштирок карда саҳми арзандаи худро гузоштанд. ин чорабинӣ ки бо мақсади фаҳмонидани қоидаҳои иштирок дар интихобот барои ҷавононе ки бори аввал дар чунин маъракаи муҳими сиёсӣ иштирок мекунанд роҳандозӣ гардид, аз лаҳзаи ворид шудан ба участка интихоботӣ то лаҳзаи баромадан аз онро фаҳмониданд. тибқи иттилоъ дар рӯзи овоздиҳӣ ба шаҳрвандон доштани бюллетени овоздиҳӣ бо пешниҳоди яке аз ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият ҳатмӣ аст, зеро бе ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият бюллетен дода намешавад. интихобкунанда пас аз гирифтани ҳуҷҷати лозима ва аз қайд гузаштан ба ҳуҷраи овоздиҳӣ меравад ва мустақилона ба номзади арзандаи худ овоз медиҳад ки тартиби овоздиҳӣ дар ҳар як ҳуҷра насб гардидааст. ман бори аввал аст ки дар интихобот иштирок меварзам ва ман кӯшиш менамоям ки барои шахси арзанда овоз диҳам. мо аз участкаҳои интихобот назар кардем ва ба мо чӣ тарз гузарондани интихоботро ба мо фаҳмондадиҳӣ карданд. тибқи иттилоъ дар вилояти Хатлон зиёда аз 80 000 ҷавонон бори аввал дар интихобот иштирок менамоянд ва мақсади асосии чорабинии мазкур низ таъмини дониш ва огоҳии ҷавонон оид ба низоми интихобот, тартиби овоздиҳӣ, ҳуқуқи интихобкунандаи ҷавон ва масъулияти он дар пешуруи интихобот мебошад. боиси ифтихор аст ки бори аввал дар даврони соҳибистиқлолии кишвар рӯзи интихобкунандаи ҷавон дар кишвар бахусус дар вилояти Хатлон бо як тантанаи хос бо иштироки ҷавононе ки бори аввал дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ иштирок мекунанд баргузор гардид. воқеан ҳам ин нишон дод ки ҷавонон қишри ояндасози ҷомеа дар демократикунонии кишвар ва рушду нумӯи ҷомеа интихоби арзанда аз номзадҳо иштирок намоянд ва мавқеи худро ҳамчун як шаҳрванди комилҳуқуқи ҷомеа дар ин гуна маъракаҳо гузоранд. ин маърака дар ҳудуди 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба як таври дастаҷамона баргузор гардид. аксияи интихобкунандаи ҷавон як қадами муҳим дар самти ҷалби ҷавонон ба сиёсати кишвар мебошад ки метавонад дар оянда барои рушди устувори ҷомеа таъсири мусбат гузорад, зеро интихобот маъракаи муҳими сиёсӣ буда заминагузори рушду пешрафт ва ободию осоиштагии Тоҷикистон маҳсуб мешавад. барои ташкил ва баргузор намудани интихобот дар якҷоягӣ бо ҳамаи сохторҳои маҳаллӣ аз ҷумла бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, мақомотҳои маҳаллии шаҳр, ноҳияҳо ва тамоми сохторҳои ташкилоти корхонаҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ мусоидат намуданд ва
дар ҳамаи 1114 участкаи интихоботӣ шароитҳои муносиб барои интихобкунандагон дар рӯзи интихобот албатта фароҳам оварда шудааст. Пеш аз ҳама дар ҳар як участкаи интихоботӣ шароити муносиб барои шахсони имконияташон маҳдуд, дар участкаҳои интихоботӣ ҳуҷраҳои овоздиҳӣ ва барои ҳар як аъзои комиссияи интихоботӣ шароити кории хуб фароҳам оварда шудааст ва дар участкаҳои интихоботӣ барои шаҳрвандоне ки бо фарзандони ноболиғ дар рӯзи интихобот ҳозир мешаванд, албатта хонаи модару кӯдак ва барои дар ҳар як участкаи интихобот ҳуҷраи корманди тиб ташкил карда шудааст. ҷумъахон бобохонзода, Назрулло Олимов, Намузали Эргаш, шаҳри Бохтар, Ахбор.